салом бинандагони азиз ва хуш омадед ба нашри нави сархати рӯйдодҳо. имрӯз 6 май аз гузориши бонки ҷаҳонӣ дар бораи то соли 2024 дар сатҳи баланди таърихи боқӣ мондани нархҳо мегӯем. қарори шаҳрдори душанбе барои таҷлили бошгӯҳи рӯзи ғалаба дар пойтахт, тирпаронӣ дар марзи қирғизистон ва ӯзбекистон, кӯмакҳои қадами қурбон аз афроди хайрхоҳ аз мавзӯъҳои имрӯзи мост. хабарҳои дигарро низ дорем. рӯзи гузашта дар Тоҷикистон замин такон хурд. Пажӯҳишгоҳи зилзиласанҷии кишвар мегӯяд маркази ҷунбиши замин 294 километр ҷанубу шарқ аз шаҳри Душанбе, 12 километр шимолу шарқ аз шаҳри Хоруғи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон қарор дошт. нирӯи таконҳои замин дар марказаш 4 дараҷаи ченакӣ рихтер буда, дар ноҳияи Лахш 2-3 ва дар шаҳри Душанбе 2 дараҷаро ташкил додааст. дар бораи харобиҳо ва талафоти ҷонӣ гузорише нарасидааст. шаҳрдори Душанбе дар бораи таҷлили рӯзи ғалаба дар ҷанги бузурги ватанӣ ки 9 май дар назар аст, қарор қабул намуда ба ҳар собиқадори ҷанг 3000 сомонӣ тақдим кардааст. раиси шаҳр дастур додааст ки дар пойтахт чорабиниҳои тантанавӣ дар сатҳи баланди ташкиливу бадеӣ баргузор шавад. вале дар нақшаи қабулшуда дар робита ба баргузории раҳпаймоии полки ҷовидон ишорае нест. барои баргузории ин раҳпаймоӣ намояндагони иттиҳоди сарбозони интернационалист ба ҳукумати Душанбе дархост фиристоданд. ба гуфтаи таҳлилгарони тоҷик, бо дарки амали ғасбкоронаи Русия дар баробари Украина, ҳоло кишварҳои собиқ шӯравӣ ки қаблан аз полки ҷовидон ҷонибдорӣ мекарданд, мавқеашон дигар шуда, аз баргузории чунин чорабинӣ худдорӣ меварзанд. гузашта аз ин Ӯзбекистон, Қирғизистон ва Қазоқистон аллакай эълом карданд ки дар рӯзи 9 май паради низомиро доир нахоҳанд кард. мақомоти тоҷик ҳанӯз расман нагуфтанд ки дар рӯзи ғалаба дар Душанбе низ гузашти низомӣ доир мешавад ё не. мақомоти Қирғизистон имрӯз эълон карданд дар тирпаронии 5 май дар марз бо Ӯзбекистон 3 нафар кушта шуданд. ҷониби Ӯзбекистон дар ин бора тафсилоте надодааст. дар айни замон Девони вазирони Қирғизистон масъалаи аломатгузории марз бо Тоҷикистону Ӯзбекистонро баррасӣ кардааст. дар ин бора рӯзи панҷшанбе дар Бишкек дар ҷаласаи ҳайати ҳукуматӣ раиси Кумитаи давлатии амнияти миллӣ Қамчибек Тӯшиев хабар дода гуфтааст ки мақомоти Қирғизистон қасд доранд бо назардошти манофеи миллии худ тамоми мушкилоти марзӣ бо кишварҳои ҳамсояро ҳал кунанд. Тоҷикистону Қирғизистон 972 километр сарҳад доранд ва то кунун беш аз 300 километри он таъину нишонагузорӣ нашудааст. сокинон ҳам мегӯянд ҳамвора аз шурӯи беназмӣ дар минтақаҳои сарҳадӣ нигарон мебошанд. онҳо аз мақомот мехоҳанд ҳарчи зуд таъину нишонагузории марзро бахусус дар минтақаҳои аҳолинишин ба поён расонда монеи низоъҳои хунбор шаванд. бинандагони азиз, ҳамарӯза вақте мо барои шумо қурби асъори хориҷӣ бахусус рубли русиро эълон мекунем. аксарият мепурсед ки чаро миёни қурби расмии бонки миллӣ ва бонкҳои тиҷоратӣ дар Тоҷикистон фарқ вуҷуд дорад. бо ибораи дигар қурби рубли русӣ баландтар нишон дода мешавад, вале вақте муҳоҷирон барои мисол маблағ мефиристанд, пули онҳо бо нархи пасттар иваз мегардад. ин фарқият аз куҷо ба миён меояд? ҳамкорони мо талош доранд бо пайдо кардани мутахассисон барои шумо тавзеҳ бидиҳанд. бинобар ин барномаи ахбори озодиро пайгирӣ кунед. бонки ҷаҳонӣ мегӯяд ҷанг дар Украина ба бозорҳои молу коло зарбаи сахт зада шеваи ҷаҳонии тиҷорат, истеҳсол ва истеъмолро тағйир дод ва ин боис мешавад ки нархҳо то охири соли 2024 дар сатҳи баланди таърихӣ боқӣ бимонад. гурӯҳи бонки ҷаҳонӣ 40% болоравии нархи гандумро дар соли 2022 пешбинӣ мекунад ки аҳамияти Русия ва Украинаро ҳамчун содиркунанда нишон медиҳад. Питер Нагл, иқтисоддони аршади гурӯҳи бонки ҷаҳонӣ таъкид кардааст, пас аз ҳамла ба Украина афзоиши якбораи қимати нирӯи барқ ва маводи ғизоӣ ба мушоҳида мерасад ки паёмадҳои ҷиддии иқтисодӣ ва башардӯстона хоҳад дошт. дар Тоҷикистон ҳам баъд аз ҳамлаи Русия ба Украина ва таҳримҳои сахти кишварҳои ғарбӣ ба зидди Москав, болоравии нархи маҳсулот ба вуҷуд омад. бахши азами орду гандуми Тоҷикистон аз хориҷи кишвар оварда мешавад ва ҳар гуна дигаргунӣ дар бозори берунӣ ё тағйирот дар асъори хориҷӣ ба арзиши молу маҳсулот бетаъсир намемонад.
қадами Қурбон яке аз овозхонҳои серсарусадои тоҷик мегӯяд ба кӯмаки ҳаводорон ва афроди хайрхоҳ муҳтоҷ шудааст, зеро ӯ 3 моҳ ба ин тараф дар бистари беморист ва табибон дар Тоҷикистон дар ташхис кардани маризии ӯ оҷиз монданд. ҳамсари сароянда имрӯз дар суҳбат бо Радиоозодӣ гуфт ки ба қадами Қурбон тавсия шудааст барои муайян кардани беморӣ ва муолиҷа ба пизишкони хориҷии кишвар муроҷиат кунанд. Барои ин маблағе зарур аст ки оилаи ин ҳунарманд надорад. худи қадами Қурбон дар навори видеоие аз он гила мекунад ки замоне маҳфилҳои мардумиро гарм мекард, аммо дар ин чанд моҳе ки рӯи бистари беморист касе суроғашро нагирифтааст. қадами Қурбон ки бештар бо иҷрои тарона ва рафторҳои аҷибаш дар шабакаҳои интернетӣ маъруф аст, як гурӯҳ шеваи ҳунарнамояшро шадидан танқид мекунанд, гурӯҳи дигар бошад баръакс аз ин овозхон ҳимоят доранд. ғавосон баъди 4 рӯзи ҷустуҷӯ ҷасади ҷавони 21-солаеро ки худро бо як духтар ба дарёи Сир партофта буд пайдо карданд. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода гуфтааст, ҷасади сокини ноҳияи Айниро 10 километр поёнтар аз маҳалли фоҷиа ёфтанд. Тавре қаблан хабар дода шуд, рӯзи 28 апрел донишҷӯи яке аз донишгоҳҳои шаҳри Хуҷанд ҳамроҳ бо як духтари 18-сола аз Леваканти вилояти Хатлон худро аз болои пули ҷашнии Хуҷанд ба Сирдарё партофтанд. Духтар тавонист аз об берун баромада наҷот ёбад, вале ҷавонро об бурд. дӯстони азиз, ҳоло барои шумо оиди қурби асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон иттилоъ медиҳам. қурби рубли русӣ имрӯз 6 май бетағйир буда, тибқи нишондоди Бонки миллӣ 1000 рубл 160 сомонӣ аст. нархи $1 ҳамоно 12 сомониву 49 дирам ва 1 евро 13 сомониву 18 дирамро ташкил медиҳад. бинандагони гиромӣ, ман нашри навбатии сархати рӯйдодҳоро ба поён мебарам. 3 соат баъд дар барномаи ахбори озодӣ ҳамроҳатон хоҳам буд. то он дам бароятон барори кор мехоҳам.